сархати хабарҳо. Манобеъ беш аз 10 узви комиссияи 44 дар хоруғ бозпурсӣ ва боздошт шуданд. Гирифтани шаҳрвандии Русия барои хориҷиҳо осонтар мешавад. Қурби рубл дар Тоҷикистон поён рафт. рӯз бахайр бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳамин ҳоло моро тамошо доред. имрӯз душанбеи 30 май аст. ба иттилои дарёфтӣ беш аз 10 узви комиссияи 44 иборат аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бозпурсӣ ва боздошт шуданд. дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон ба таври расмӣ иттилоъ намедиҳанд, дасти кам 3 манбаи аз ҳам ҷудои Радиои Озодӣ дар вилоят рӯзи 29 май хабарро тасдиқ карданд. Манобеъ гуфтанд беш аз 10 узви комиссияи 44 аз ҷумла ҳуқуқдон Фаромози Иргашев рӯзи 28 май ба додситонӣ даъват шуда, баъди бозпурсӣ дар бораи дарёфти пул аз хориҷа ба боздоштгоҳ бурда шуданд. Мақомот расман хабар надоданд. Як узви гурӯҳи комиссияи 44 ба шарти ифшо нашудани номаш гуфт онҳо тақрибан 13 нафар ҳастанд. баъзеашон узви гурӯҳи тафтишотӣ дар мавриди ҳодисаҳои моҳи ноябр ҳастанд. маълум нест ба зидди онҳо парванда боз шудааст ё не. ҳамсоҳбати мо афзуд, дар гузашта муҳоҷирони бадахшонӣ барои фаъолияти комиссияи 44 ва таҳқиқи одилонаи ҳодисаҳои моҳи ноябр ба таври расмӣ кӯмак карда буданд. комиссияи 44 дар пайи эътирозҳои моҳи ноябри соли 2021 дар маркази вилояти Бадахшон ташкил шуд. ба он асосан фаъолон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шомиланд. 6 нафари онҳо узви гурӯҳе ҳастанд ки аз муфаттишони додситони кул ва додситони ҳарбӣ иборат буда, ҳодисаҳои моҳи ноябри соли гузаштаро дар хоруғ таҳқиқ доранд. Леонид Калашников, раиси Кумитаи Думаи давлати Русия оид ба робитаҳо бо иттиҳоди давлатҳои мустақил гуфтааст, тартиби гирифтани шаҳрвандии Русия барои чанд гурӯҳи шаҳрвандони хориҷӣ осонтар карда мешавад. ҳамин тавр барномаи переселенӣ низ тағйир меёбад. қарор аст Думаи давлатӣ қонунҳои навро дар ин бобат тирамоҳи соли ҷорӣ қабул кунад. дар барномаи переселенӣ ки аз ин ба баъд ба довталабони кӯчидан ба Русия иҷозат медиҳад, то минтақаеро ки мехоҳанд ба он ҷо бикӯчанд худашон интихоб кунанд. то кунун ба кадом минтақа кӯчидани довталабонро мақомоти Русия муайян мекарданд. Калашников ҳамчунин гуфтааст, ҳамин тавр донишҷӯёни хориҷие ки донишгоҳҳои Русияро бо баҳои хубу аъло хатм мекунанд, бар асоси тавсияи донишгоҳҳояшон метавонанд тақрибан ба суръати автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Русия шаванд. барои ин бояд ба 3 қонуни федералӣ тирамоҳи соли ҷорӣ тағйирот ворид карда шавад. ёдовар мешавем ки дар 3 моҳи аввали соли 2022 зиёда аз 33 000 тоҷикистониён шаҳрвандии Русияро гирифтанд. бар асоси омори Вазорати корҳои дохилии Русия, ин рақам нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёд буда, аз аввали сол ҳамарӯза зиёда аз 366 нафар тоҷикистониён шаҳрвандии Русия шуданд. тибқи иттилои мақомоти Русия, соли гузашта беш аз 2 миллион нафар аз Тоҷикистон ба ин кишвар ба муҳоҷират рафтанд. мақомоти тоҷик мегӯянд, камтар аз 1 миллион нафар барои кор ба Русия мераванд. ҳукумати Тоҷикистон лимит ё ҳаҷми шароб ва анвои дигари нӯшокиҳои спиртиро ки сокинон метавонанд дар хонаҳояшон барои истеъмоли худ истеҳсол кунанд бештар кард. то кунун сокинон дар Тоҷикистон ҳақ доштанд аз ҳамаи анвои мева соле то 30 литр шароб тавлид кунанд. ҳоло ҳукумат бо судури қароре таҳти рақами 180 иҷозат дод ки сокинон аз ангур 30 литр, намудҳои дигари мева 30 ва бутамева 30 дар умум 90 литр машрубот ва нӯшокиҳои спиртӣ таҳия кунанд. мутобиқи ин қарор сокинон аз пардохти андози аксизӣ озод ҳастанд. ширкат ва ё шахсоне ки барои фурӯши машрубот истеҳсол мекунанд, вазифа доранд ба давлат андози аксизӣ диҳанд. бино ба пажӯҳиши Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, дар Тоҷикистон бештар аз 91% сокинон гуфтанд дар умрашон бори ҳам шароб нанӯшиданд. танҳо 5% гуфтанд давоми 30 рӯзи охир аз нӯшокиҳои спиртӣ истифода карданд. пажӯҳишгарони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ менависанд, маъмулан таҳқиқи марбут ба истеъмоли шароб дар ҷаҳон натиҷаҳои аз воқеият камтарро нишон медиҳад. Тоҷикистон соли 2017 шаробкашӣ ва майпазиро барои шаҳрвандон иҷозат дод. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи 29 май бо сафари расмӣ ба Эрон рафт. мақомот тафсилоти барномаи сафарро нагуфтанд. дафтари матбуоти президент навишт, Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, додситони кул, вазирони энерживу иқтисод ва чанд мансабдорони дигар ҳамроҳӣ доранд.
эмомалӣ раҳмонро дар фурудгоҳи теҳрон вазири энержии ин кишвар Али Акбар Меҳробиён истиқбол кард. таи моҳҳои охир равобити Тоҷикистону Эрон дигарбора ҷон гирифтааст. Ду кишвар аз соли 2015 муносибати хуб надоштанд. Тоҷикистон ошкору пинҳон мақомоти Эронро ба пуштибонӣ аз ҳизби дар кишвар мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва қатли афроди саршинос дар солҳои 90 муттаҳам кард. Теҳрон дар навбати худ душанберо масъули гум шудани миллионҳо доллари бобаки занҷонӣ донист. ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар бораи дубора сар гирифтани парвозҳои доимӣ ба хатсайрҳои Душанбе, Қазон, Душанбе ва Хуҷанд, Новосибирск, Хуҷанд хабар медиҳад. Парвозҳо дар ҳар ду хатсайр шуруъ аз 9 июн ҳафтаи як маротиба рӯзҳои панҷшанбе иҷро карда мешаванд. Дафтари матбуоти ин ширкат хабар додааст, ки вақти парвоз аз Душанбе ба Қазон соати 17:40 ва аз Қазон ба Душанбе 21 ба вақти маҳаллӣ муайян шудааст. Аз Хуҷанд ба Новосибирск ҳавопаймо соати 23 парвоз мекунад. Парвозҳо тариқи ҳавопаймоҳои Боинг 737-800 сурат мегиранд. Болоравии қимати роҳгиро дар ноҳияҳои дурдаст мушоҳида мешавад. Дар ҳоле ки сокинон аз боло рафтани роҳгиро шикоят мекунанд, дар як ноҳияи Хатлон кирокаше ки майюби гурӯҳи якум аст, дар як ҳафта як рӯз ройгон хизматрасонӣ мекунад. Дар бораи ин ронандаи хайрхоҳ ҳамкорамон Зарангези Наврӯзшо нақл мекунад. Саид Воҳид Носиров сокини 36-солаи деҳаи Қабодиёни ноҳияи Дӯстӣ ба кор меравад. ӯ кирокаш аст. дар деҳа ва ҷамоати деҳқонобод ҳамчун таксии бепул муаррифӣ шудааст. ба маъюбону нобиноён ройгон хизмат мерасонад ва як рӯз дар ҳафта дар хидмати онҳост. корафтодагонро аз деҳа то бозор мебарад. мегӯяд фақат некӣ кардан мехоҳад. 10 сол кор кардан мақсад хостум ки ҳар як шахс бояд як мақсад барои деҳаш умуман барои ватанаш як саҳме бояд дошта бошад. меган ҳар шаб зи худ бипурс агар мардӣ имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Саид Воҳид моҳи апрел ба кирокашии ройгон оғоз кард дар рӯзҳое ки мардум рӯзадор буданд. хостум ки мақсад ҳамин рамазон як кори хайр савобуш 10 то 700 навишта мешавад. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 30 май аст. 30 майи соли 1931 бо қарори ҳукумати шӯравии Тоҷикистон мубориза бо маҳви бесаводӣ дар миёни калонсолон шурӯъ шуд. барои ин аз шимоли кишвар ва ҳамчунин Самарқанду Бухоро садҳо омӯзгор ба манотиқи ҷанубӣ ва шарқии кишвар фиристода шуданд. дар 2 соли баъди дар ҳудуди Тоҷикистони шӯравӣ 4000 мактаби маҳви бесаводӣ ташкил ёфт ки беш аз 140 000 шогирд дошт. ҳадафи ҳукумат додани хату саводи оддӣ ба аҳоли вазнро, тақвият додани зинаҳои идеологии шаҳрвандони ҷумҳурии шӯравии социалистӣ буд. 30 майи соли 2007 маҷлиси намояндагони Тоҷикистон лоиҳаи қонун дар бораи танзими анъана, ҷашн ва маросимҳоро қабул кард ки яке аз пурбаҳстарин қонунҳо дар солҳои истиқлолияти кишвар гардид. қонуне ки бо пешниҳоди президент қабул шуд аз сӯи эҷоди меъёрҳои ягона дар расму русуми мардумӣ ва коҳиши хароҷоти оилаҳо барои ташкили маросимҳоро ҳадаф қарор дод. мунаққидон ин қонунро барои мудохила ба ҳаёти шахсӣ ва маҳдуд кардани озодиҳои маишии шаҳрвандон танқид мекунанд. бо як фармони президенти Тоҷикистон аз 30 майи соли 2001 кумитаи назорати давлатии молиявӣ таъсис шуд ки 6 сол баъдаш салоҳияти он ва политсияандоз муттаҳид шуда бар асоси он агентии мубориза бо коррупсия таъсис ёфт. рисолати ин ниҳод дар амри мубориза бо фасод ва ба ҷавобгарӣ кашидани мақомдорони порахӯр дар оғоз хуб қабул шуд, вале баъдан ҳолатҳое кам набуд ки ин ниҳодро барои нотавонӣ дар муҷозоти фасодхорони бонуфуз ва мақомдорони аршад интиқод мекарданд.
рӯзи 3 май қурби рубл пули миллии Русия дар муқобили сомунӣ якбора 5 сомунӣ поин рафт. Бонки миллии Тоҷикистон сабаби поин рафтани қурби рубли русӣ дар баробари асъори сомунӣ шарҳ надодааст. ҳафтаи гузашта 1000 рубли русӣ ба 172 сомунӣ иваз мешуд. ҳоло он 167 сомунӣ иваз мешавад. вале бонкҳои тиҷоратӣ мегӯянд арзиши 1000 рубли русӣ дар онҳо аз 152 то 160 сомунӣ иваз карда мешавад. бинандаҳои азиз, ташаккур ки моро тамошо кардед. рӯзи хуб дошта бошед ва то фардо дар ҳамин вақту соат худо нигаҳдоратон.